Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Хоҳарам, чишматонро нигоҳ кунед, намешавад. Не, пушти мошинам омда задид ку, пачақ кира пафтид ку, тун, е? Ҳар фақат шумо ва духтаро бало, ҳа? Одам пешаш бе нигоҳ, пушташ беам нигоҳ мекард, ки одам, я? Ту внимательно шуданаш дакор. Имрӯз 5 та мошина задам худам. Ман ҳамин вай чӣ ремонт кунетам? Мошиннико, ҳаматон ашоти духтаро мошинотонро ремонт мекунтон. Шумо омда задид ку, охи? Е, ман истодиам ку светофор ба. Тавба кардам. Ҳа, дидед ки ман омдасам пеш ба гиред охе? Я? Худо ремонт карда гифтан гирид мошинтона. Ман зеям шумо омда. Я? Тез рафта мошинтона гирид, ман вақтам тамом рафтан дакор. Е, ман чома намекунем мошине? Э, хайрат гузашт. А, равед мошинатонро гиред, я, ман вақтам нест мана. Э, ҳозир, э. Э, шумо ба мошин гирон додагӣ одаме. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».